Салом алейкум, дӯстони азиз. Ҳей, нам хонаро дидесед? Анам қишлоқи моай. Анам камтар поёнтар қишлоқи моай. Мо ина қати бачаҳо кӯҳ буромдестем. Отдых, инами кӯҳа. Инами кӯҳа усунуш мегузарем. Ҳоли хай боз снимать мекунам. Усунорам мебинем. Инаи Фаридон. Фаридон, бихез охи. Чӣ хела охи? Погода чӣ хела? Погода зура. Барои кӯҳ. Барои кӯҳ соз. Хунук нест? Не. Куҷо хунук? Гу бои бутсиёи балор нигоҳ. Скользко нест ай ёхт ёх, точно намеғалти ягон ҷо. Ай кӯҳу дашти биёбон. Инам хел хай не дарахторо медонед ҳаматон и пистай. Касе пистаро надоне фисташка меган. Инами ҳамаш фисташка. Ҳами айни пистада ҳам хел пистае меша ки инами ҳамаш писта. И коридагӣ нест, и худрӯида. Ин нави ҳамаш пистай. Эй, нам ҷои кафондагӣ раҳай. Ҳоли уҷам буром, уҷам снимать мекунам. Инами хел мебуроем. Бо пушти кӯҳа буроем, насиб боша боз снимать мекунам, худо розӣ боша. То охири влог, то охири влога гуфти худам бо мо боша. Кани гап зан ягон чохи? Фарик. Сад хӯрда местӣ? Спасибо большое. Счастливо. Дӯстони азиз, ин природа. Природа гуфтани на ин хел природаро меган. Як ҷои зуре. О, кӯҳи Хуҷамастон нигоҳ. Кӯҳи Хуҷамастон. И кӯҳ номуш чи ай? А? Кӯҳи Уҷолӣ мегуфтан ира. Ина нигоҳ. Харухни иҷа раҳи мошинам аст аю. Мошино буромда наметавонам барои чи ки ҳенам поёно хинҷа ай хеле. Мошин гап задам, гуфт ҳоли буромда наметавонам. Я 3-4 рӯз афтоб куна ба мебуром. Барои ҳамо инам хеле хар паро. Ина я сагам бо пушмо. Эй, саг чӣ ном дора? Бим? А? Муйноқ или буйдоқ? Муйноқ ма. Ҷибё? Ҷибё чахчах намебес. Ма. Бес саг охи дум ту ҷумонду мести пад. Чизи хира гирифта гирифтаст боши хай. Намедонам барои чи хира гирифтаст. Воҳ, ана туман буромад. Туман оли мебура, моро маҳкам мекунад. Хай оли бо ай кӯҳ бугзарем, бо съёмка мекунам. Инаи бодоми талха, а? Инаи бодомои талха гул кардагия. Короче, ҳам кӯҳе ки ҳозир ай поён нишон дода будум, ина вершина нашта буромдем. Багарде ҷанвар. Фарик, чӣ хел будай кӯҳ охи? 100% гуфта еле-еле нафас кашидест ко. Связь аст ай ҷапа? Связь ози будай. Дӯстони азиз, касе ҳамин ҷой ҳамин тарафҳои шашум насоса, ин ҳамин дашти Ёву. Ёву меган. Ир нигоҳ, дашти биёбон нигоҳ, ҳамаш пистазорӣ, бодому пиставу и бодому нигоҳ гул кардига. Ай кӯҳи ӯ калон гузаштем. Ай кӯҳи калон гузаштем. Иса гузаштем ина дашти Ёву. Насиб боша, ин ҳамун кӯҳи калоне ки дидесед, таги ҳамун кӯҳ мерем. Шав местем, худо розӣ боша, як шав дам мегирем, хавл боз снимать мекунем, мебинед. Шашлик пашлик кардаву чахчах карда ҷиано қити. Инҷа ҷианову Фаридуну омадем. Иншоалло ки ҳозир бо дарс снимать мекунем. Нигоҳ чӣ хел боду ҳавои за. Ҳамин мебурои ҳамин болои ҳамин кӯҳ, ҳамин дашт. Ҳамин дашти биёбонро мебинӣ, роҳат мекунӣ. Тоҷикистоне. Ҳейнам майда майдаи дидеса, ҳамаш дарахти писта. Ҳамаш дарахти писта. Не ки коридагиам ваяра. Коридагӣ будан. Хайк солҳои мо гудак будагида коридагиан, оли мебандан ҳам хел дарахт пистои зур мешки. Хайни иҷода бодом подом. Иншолло оли бо дальше снимать мекунам. То охир бо мо бошед, тамошо кунед. Дӯстони азиз, анери каламағзӣ меган. Каламағзӣ анам хел мешуда ку. Оли ина ҷиан чиндеста. Неке мо як чи дига ҳам ёфтем, хоч ҳам ёфтем. Ай хотирм буромда успед чи накардам, снимать накардам. Ина каламағзӣ меган ира. Бисёртаргид мумкин бошинасед. Ира ку да таи алов ё ки да мантупазак чӣ када пазонда бухӯри аҷоибота. Кани хочорам нишон те. Хочорро успед накардем. На хотирм буромда яку снимать кардам. Хоч бисёртарги одамо мумкин надонанд. Хоч и белый гриби дар Россия боша, белый гриби мегӯянд. Ина се дона ёфтем. Хай иншолло аку нав буром, нав сар кардем кофтана. Ҳами хичи ёфтем. Иҷа аку бурдан мумкин нест, не ки ҳамҷа хӯрдан мумкин буда. Ҳамҷа мечинем, мечинем, мехӯрем. Бегаи насиб боша. Ба мерем. Хай бо иноз бо дальше бо снимать кардам мегӯям. И дафъа хоч ёфтум, ҳам чиндан снимать мекунам. Дӯстони азиз, ина бо каламағзӣ ёфтем, не ки каламағзӣ уже пир шудеста. Пир шудеста, ир намечинем. Барои чӣ ки хай мазаам надорад, ба фикрам ҳам ёшукош бичинӣ меша. Ир нигоҳ уже каламағзӣ буром калон калон шуда. Ир намечинем. Дӯстони азиз, ина шинос шавед. Черепаха. Куҷа биё. Касе намешиноса, черепахаи кӯҳӣ. Иҷо бисёр ҳам хел черепаха да. Мегарданд ҳам хел бечора. Азоб кашида. Калта бурор охи девона. Намебурора. Метарсад одам. Хавли иқраки сар бесту мумкин бурора калта. Ма. Калта бурор. Калат банки тамад борим бурор калата. Ина касе калаш дисо бош ина. Ина чӣ хеле ки гуфтум писта. Писта фараймон аиҷа. Писта вообще. Оҳо, ине касе уже чинда. Инҷа дута каламағзӣ буда, чиндиян касе. Ин тобистон шава насиб боша, ини писта ку, ин писто ҳамаш мебанда. Пистазор. Ин даже ай соли гузаштагӣ начиндиян ира. Ир начиндиян. Начиндиян ё ки пучакай чай, короче, соли гузаштагиш монда. Ёли камтар дертар гул мекунанд. Мумкин моҳи дига охироша ба гул кунанд. Дӯстони азиз, инеро бахтур мегӯянд. Бугард. Не ки мо метарсум. Намегаза мегӯянд, не ки мо метарсум. Нигоҳ. Давида рафтест. Ранги тир боре. Оҳ, речаш дуромад. Дӯстони азиз, ина бо як хочи дига ёфтум, майда кай, не ки хай мешох барои авқот кардана, бегаи шӯрбо карда хӯрдана меша, насиб боша. Ина бо як хочи дига шида будай хош, мегӯянд ки нашида. Ҳол ина инҷо да камтар мековум. Хай бо ягонти дига ёфтум, бо снимать мекунам. Ана ҳа, дӯстони азиз, ина бо хош ёфтем, насиб монда будай, дидӣ? Мегӯянд ки нестай, нестай. Чӣ ба набудай? Ина бо сети дига ёфтем. Сети дига, чорти дига, чорти дига. Наверное, белый гриби мегӯям, белый гриби. Русӣ қатӣ. Як хел одамо қорч меган, як хел одамо бели гриби. Агар Россияда бели гриби меган, Тоҷикистон не. 4 дона қорч. Ӯ хочад ку? Дар ин пакета? Дӯстони азиз, ина нигоҳ кунед, кӯҳу дашту биёбон, свежий воздух, ҳами эй рамара нигоҳ. Ба бо бисёр манзараҳои зебо гуфта. Ҳам болои ҳам кӯҳ мебурам, ҳам дилам ой мешқа, ёро чӣ хеле гуфтам писта, писташка. Ҳоли мо насиб боша. Наму таги анам кӯҳ мерем. Ӯ чиёмону боромону роҳӣ кардигам, мо хумон гаштем хоч почу каламағзӣ ҳам хеле чиндем барои бегаҳ монда. Насиб боша, наму таи анам кӯҳ мерем. Палатка малаткаро мезанем, ҳезум пезумо ҷамъ мекунем. Хай бо дарши боли бегаи шашлик пашлик мекунему. Ҳамаша съёмка мекунем, навор мекунем. Ҳай анам тай анам кӯҳ мерем. Иҷоди кам кам связ буда. Нам байни нам кӯҳзорда. Ҳозир як ним соат қити блюда гап задамда. Хай барасем ҷо помон торӣ кунем, бо насиб боша навор мегирам. Яке ягон қорч ёфтум, ягон кӯзи қарни, каламағзия ёфтум, снимат мекунам. Неке оли пага насиб боша та нав кӯҳ мебурем, ё ки ҳам бега мебурем ё пага. Пага бо сари бихезем бигардем, мондашем бо рафтанд. Хаёл мебинем, яке та нив кӯҳ бирондем, бо авҷо снимат мекунем, насиб боша. Худо розӣ боша. Ина дӯстони азиз, ин иҷаро шаҳри Туз меган. Вақтишта бову бибиёи мо ҳамиҷа инам болотарда қишлоқ буд. То солҳои мумкин 50-60 ҳамиҷода 1950 1960 ҳамиҷода зиндагӣ кардагианда. Баъд ҳамиҷа хамидагиан поён ҷои оводӣ. Шаҳри Туз меган, иҷа барои шаҳри Туз меган, иҷа кони намакай. Кони намакай, оли ҳами тобистон шава, ин ҳами дурнои дара пури намак меша, ҳами шуров меояд, қоқ меша, намак меша, ин ҳами дурнои дара саб сафед меша. Ин иҷа мазори Шаҳртуз. Ҳами мазорашон, мазороти бову бибиёмон ҳамиҷа буд. И бодомор нигоҳ, и бодоми талхак, писта, лубой чи ҳаста. Ина рама, рама чаронам гуфта, ина рама иҷода. Хугу канда бошад? Мумкин. Иҷода хугам ҳаст, хуго мекунад. Ин ҳамиҷа мазорасай ҳоли бобумло мешина, я фотиҳа мехона. Ин ҳамиҷоро чекан дига, ба фикрам хуг кан дига. Хуг мекунад аз шум. Ина Фаридун. Фаридун? Гап зан ягон чоқ. Як кӯҳ гузашти уже. Ай гап мондӣ? Худ бисёр бад гап мезӣ. Ин ҳаминҷа мазорити бовои май, короче. Фаҳмидӣ? Бова калони ма. Мазорито ҳаминҷа ҳамёр буд. Кладбище. Похоронили наши, ну, мой дед здесь лежит. Это, короче, получается твой прадед, прапрадед. Понял, да? Ҳозир як барои дедут, барои прадедут я фотиҳа намехонӣ? Калат банкитамад борин? Мехонӣ? Бе саголе ки, э ҷан. Хеле ки гуфтам таи кӯҳ меоем, ина таи кӯҳ омадем. Таи кӯҳ омадем. Хай ҳозир иҷо камтар хунуктар, хунук не, алафош баланд шудагӣ нест. Ҷо ҳоли капамон назадему, ҳамин хеле тунук карда мондем, не ки аввал гуфтем як шикаму сер кунем, шашлик. Шампуро пампуро овардагем, мангал нест. Хай мангал иҷо дар кӯҳ мангал овардан камтар проблема. Шашлики мурғӣ ҳозир рашт кардастем. Хай бо пагаҳ шашлики говӣ мекунем. Ина природа, ҳоли иҷо шав чӣ гап меша намеша намедонам, ҳоли ҷо помон соз кунем. Хунукӣ ях накунем агар. Природа неки зурайда, а? Дӯстони азиз, ина шашлик моам пухт, ба фикрам метавонем ки бихӯрем. Мо иштиҳои том, афтобам сари кӯҳ рафтаиста, я шикаморо сер кунем, ба палатка малаткамоно бизанем. Хоҷ ёфтагиам, оли хоҷ қатӣ бо бегаи шӯрбо мекунем. Салому алайкум, дӯстони азиз. Ина имрӯз шавхо рафтем мо, хай ина капамон шавхо рафтем. Имрӯз 22 март саҳар хестем, гуфтем я ҳамтани кӯҳ бироем. Аи кӯҳусу Узбекистон да, почти граница Узбекистон омадагием мо. Ин ҳаминҷа камтар барвақттар омадем, ҳеҷ числои 10 15 апрелда меомадем, иҷода ҳама чӣ буд, не ки ҳозир ба фикрам на чукурӣ меоем, хай мумкин биёем ягон дона чукурӣ майда майда. Ва ини хеле инеро шумо чӣ мегӯед? Чиғалаф мегӯед? Мо молӣ мегӯем ша. Инам хеле барои шӯла кардану барои ҳам хеле молӣ яқа бичунам рафиқ генерал шӯла карда бихӯра алафи баҳор қатӣ. Инам хеле дӯстони азиз. Анҳа инаи молиёш калон калонда. Камтарак кам кам бичинам барои кай вақте биём аям мебарам да. Манижа хеле чиёро шӯлову гандум кувоку ҳам хеле чиёр нағз мебина, тайёр мекунам, мехӯрам. Ман хай оқ нағз намебинам, оши суюқу хеле чиёр оқ нағз намебинам, хай вай нағз мебина, тайёр куна худаш бихӯра, тайёр куна хӯра. Хай оли яке ягон ягон чукурӣ пукурӣ ягон чиз дидам, хоч поч боз снимать мекунам. Ина инами аями кӯҳусу Узбекистона, граница Узбекистона да, мехами дайроя, дайро усу Узбекистон. И сангои калон нига. Дӯстони азиз, ина ина гули ҳолмон меган, гули ҳолмон меган. Чиай? Решаш ан карчикай вақт шуда бову бибиёмон канда решаш ҳам калон карчика борин меша, ҷӯшонда хӯрдагиам. Ҳам хел меган. Аку ма ягон бор начидам. Не ки ай дур дидум, хиёл лилия кардам. Лилия ҳамун Россия будагир, да ҳамун Россия ҳам кофтум, наёфтум, да иҷа ҳам кофтум, наёфтам. Инам хеле не ки гули базеволи нео мешкуфан, гулои аҷоибот мекунад. Баъд ина моли, каравчак, каравчак гуфта, ин амир каравчак меган. Мо каравчак меган, гашнички моли. Баъд он чукурчи майда гирифтум. Чукури нашуда буда оли. Я дона ёфтум, хай оли. Хай инам хеле майда майда мумкин биёвему. Насиб боша, ба чӣ мекунем? Хай бо ёфтум, бо занг мезанам. Эй, занг мезанам гуфтам. Касе занг зада буда, СМС омад, занг мезанам дар нушта. Бо нишон метиҳем. Иҷа яке связь пайдо меша, яке пайдо намеша. Дӯстони азиз, гули шукуфтагиш. Нигоҳ, чӣ хеле базеба. Гули ҳолмон мега. Гули ҳолмон бисёр буда иҷа. Айни шукуфтагиш охир. Нахел. Азиз, хайна имрӯз дуюм рӯзмонай. Соат чанд шуд дига? Як шуд, гаштем кӯҳода 12. Ина бо фуромдаем, инами шашлика мекунем, шикамакор сер мекунем, насиб боша, худо розӣ боша. Тарафи хона раҳакӣ мешавем. Хай бор моро капор снимать кардем, бор моро ҷамъ кардесем. Фарик, борор ҷамъ кардӣ? Сиёҳ шудӣ? Худу ду сафеде набудӣ, ки бо сиёҳ шуда. Ина хай боду ҳавои аҷоибот. Боду ҳавои аҷоибот. Аҳлидин, ягон чӣ гуфтанӣ дорӣ? Имрӯз чандума? Имрӯз 22-юм. 22-юми март. Наврӯзӣ ҳамада муборак бошад. Ана, ҷиянаи наврӯзӣ хити ҳаматон муборак бод гуфтаестем. Подписаться ҳаётон наброед. Пайписат ҳаётон. Подписаться. Айдин айомдигит пушаймон шуди ё ки нормально? Не, не, 100% ами. Гаштагӣ мемон, дар хотир мемонад. Боду ҳавои тоза. Ао. Илоҷ мешуд, як ду рӯз дига местодем. Ватанои бовумона дидем. Хай, Нуриддин, ту ягон гап дорӣ? Шашлик, шашличник. Гап надорум, бачаҳо, касе Россияда боша. Ай Россия омдед, ҳаматон инами кӯҳ биед, ранг мо бурем, дам бигиред. Дина шашлики мурғӣ карда буд, имрӯз бо шашлики говӣ. Хай, чӣ хеле медонед, иҷа аку мангал овардан не обязательно. Иҷа фақат инами шампуро меорӣ, мангал ҳаминҷо чӣ меша. Яке шав хушрӯ дам гирифтем. Шав не ки рават кардем. Ҳеҷ хунук ҳам набуда, воҳима карда. Хунукай, хунукай гуфтам. Хунук. Фарик, ту шав хунук хӯрдӣ? Шав не, саҳар. Шав не, саҳар? Шав, хай, шав бисоз буд. Хӯрак кашида хоб будӣ ку? Чӣ хеле не? Чанд бор хезонду гуфта, хӯрак кашида истоди, ята мезанам, ту мехези бо. Майли, хай, дӯстони азиз, хай оли бо рафтанда бо раҳу пас снимать мекунем. Не ки бахшиш, дина аку бегаҳда шав да авқоти шӯрбои вай ходшӯрбо кардем, снимать накардем. Як дек ходшӯрбо кардем, не ки ходшӯрбо чӣ хел буд, аҳли? Аҷоиб буда. Ин ҳамин Фаридун барои ҳамн ходшӯрбош кӯҳ меояд. Ҳа? Не меои лоқ лоқ ҳамҷо, не ки як дек карда будем, ҳам шав хӯрдем, ҳам саҳарӣ. Саҳар мо ягон вақт чиз намехӯрдем, бо шӯрбо. Обеда мерасид, мо не ки бахилӣ карда саҳарӣ хӯрдем. Ҳамаша хӯрдем, а? Ҳама қад ба маза омадагӣ буд, каравчак, хоч, гӯшт, ҳама чӣ буд, ҳама витаминҳои С, Б, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т ҳамаш буд. Майли, хай, дӯстони азиз, оли бо хай бо дара дар фуромдан бо съёмка мекунем. Дар ҳамин ҷо связь буд, манижа занг зад ки Инҷа да як соат пас каши гушна мемонӣ. Боду ҳавои тоза ё, конечно. Ман инҷа занг зад, ки Фариза ҳам шавқ гира кадай, ҳам ҳоҷи гира касай. Пеши папам мерам, пеши очам мерам гуфта. Пеши хони боваш овардагӣ будем, худаш тоқа. Маграм тез бурем, бигирем вай ба хона бурем. Дӯстони азиз, ина хай мо гашти фуромдестем. Ина ҷои оводӣ, ҳей на ҳоли мерем, насиб боша. Фариза ай хони бобуш мегирем. Мерем хати фари хона. Хай дар ҳаминҷа экскурсияи мо тамом мешавад. Бо поён рафтем, боз снимать мекунем.